агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 18 апрели соли 2023 аз ифтитоҳи парванда ба зидди 3 корманди масъули пажӯҳишгоҳи акушерӣ, гинекологӣ ва перинатологии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии тоҷикистон бо иттиҳоми тасарруфи беш аз 1 миллион сомонӣ аз фонди маоши ин корхона хабар дод. худи муттаҳамон барои шарҳи қазия ҳанӯз дастрас нестанд, вале маркази матбуоти агентӣ мегӯяд Шукурова Фирӯза дар вазифаи муосиби музди меҳнати муассисаи давлатии пажӯҳишгоҳи акушерӣ, гинекологӣ ва перинатологии Тоҷикистон, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон кор карда, дар асоси маслиҳати пешакӣ бо сариқтисодчӣ Худогӯй ва Гулбаҳор ва муосиби молии муассисаи мазкур Муҳаммад Раимов ва Зебогул зимни фаъолияти корияшон бо истифода аз ваколати мансабӣ даст ба содир намудани ҷинояти қасдан заданд, чунончи ном бурдагон дар ҳуҷҷатҳои муосибӣ ва ведомствои тақсимоти музди меҳнат маълумотҳои бар дурӯғ ворид карда, дар маҷмӯъ маблағи умумии 1 миллион 547 ҳазор сомониро беасос ба корти электронии собиқ корманди муассиса ҳамчун музди меҳнат интиқол дода, пас аз ба таври нақдӣ гирифтани маблағи зикршуда онро ба пуррагӣ тасарруф намуданд. агентӣ тафсилоти дигар наовардааст, вале хабар додааст ки вобаста ба ҳолати мазкур нисбат ба Шукурова, Худогӯева, Муҳаммад Раимова бар асоси 2 моддаи Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 245 қисми 4 банд д аз они худ кардани маблағҳои давлатӣ ба маблағи махсусан бузург ва моддаи 323 сохтакории хидматӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишоти пешакии он идома дорад. ба онҳо барои тасарруфи маблағҳои махсусан бузург ҳамчун ҷазо ҷарима ба андозаи аз 1824 то 2700 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати аз 10 то 15 сол таҳдид мекунад. инчунин ҷазо барои сохтакории хидматӣ ҷарима ба андозаи аз 250 то 365 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё то 2 соли зиндон таҳдид мекунад. сохторҳои вазорати тандурустӣ яке аз соҳаҳои аз ҳама фасодзада дар Тоҷикистон ном бурда мешаванд. сокинон низ аз он шикоят мекунанд ки ҳоло бидуни пардохти маблағ дастрасӣ ба хидматрасониҳои тиббӣ дар муассисаҳои тиббии кишвар тақрибан номумкин шудааст.